хайр шавкатшо кани бифаҳмон чӣ нақша дорем? барои аз камоли сиё ва канони девона халос шудан ҷанговарро истифода бурдан лозим. қасам мехӯрам ки дар фикри ман ҳам ана ҳамин омада буд. ба худо ки мегӯянд дӯстон оинаи якдигаранд. камоли сиё ва канони девонаро ба болои ҷанговар мепартоем. ҷанговар онҳоро бисёр хуб. вале ин камолаки сипсиёҳ бори гузашта дар ҷангал 10 нафарро латукӯб карда буд. ҷанговарро назанад боз? бародар, ҷанговар и хели камоли сиёҳта сабсафед мекунад. тану туши ӯро бин, фигурҳо хестагии мускулоша бин. хайр чӣ хел мекунем мехел бошад? шавкат ҳамаашро ҳал кард бародар. фақат амал кардан дар кор. хел рафтем. рафтем. шавкатшо, ту чӣ кор карда истодаӣ? омодагӣ дидистам. ман инҷо ҷанговарро надида истодам, вале либоса қаҳрамони филми тасвириро шабоҳат медиҳад. бача, аз ҳама арзонаш ҳамин буд харидамош. гӯё бону ҷанговарро мешиноса. мегум ҷанговарро мо бовар мекунад. хайр биё меравем. бош гар мара фурор айҷа. биё мара гир пӯён фурор. ҳозир шуде бача сарм фургар. хуб рафтем ҷанговар. омода ҳасти ҳамкор? омодаам. чака парту аре мая тараф рест. салом хонумбону. ман қаҳрамоне ҳастам ки шуморо аз канони девона халос мекунам. ту кӣ ҳастӣ девона? ҷанговар. номи ман ҷанговар аст. ин номро фаромӯш накун. канони девонаро мекушам, туро бонуи хонаи худам мекунам. берӯй беҳаё. ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед. гӯшки бону гӯшгӯ бону, канони девонаро салом расон. имрӯз охирон рӯзаш аст. хайр. ёрӣ кор ҳал шид ҳамкор. кори бону канони девонаро ҳал кардам. акнун навбати мелиси камоли сиёҳ монд. таваккалут ба худо ҷанговар. кӯаку ҷанг бинемуд 4 тарафтон қибла. бисёр хуб. ҷанговар садои сигнал аст. полис омадаи зуд аст. думро худа кун. зудтар. ин тарафҳоро нигоҳ ки худо. сар ҷоравам. сардорам ҷанговар онҷост. дар куҷо аст? унал ин ҷанговар нест, охир либоси ин дигар аст. сардорам мумкин ки либосаша иваз карда боша. мумкин ки дар химчистка дода боша, либосаша шушта боша. лаънати чизе ки пӯшад напӯшад чӣ кор ки хоҳад кунад, вале ин бор аз дасти ман халосӣ надорад. ман чӣ кор кардам? ба умеди корҳоям канун фаҳмад маро мекушад. писарам, ин ҷанговар чаро дар рӯз баромадааст? сардорам шояд хостааст ки касеро дар рӯзӣ наҷот диҳад. охир чӣ мегӯя? ҳам мардаку қаҳрамон аст, вампирро дар шавӣ мебурад. намира намедонӣ? ҳозир холаи қаҳрамонро нишон медиҳам. нашунидӣ ба хонубонӣ чӣ гуфтааст? сардорам ҳамон мардакай чӣ коре ки набошад худо бигирам бензинш тамом шуд. ҷанговар! ҷанговар бест! исто! ҷанговари лаънатӣ